салом алейкум дӯстони азиз, созен нағзен саломати хубай духтарако пеши ситора омадагем. Ҳами қакртои фасон овардагиаи ҳам размерои калон, ҳам размерои майда, двойка, тройка. Хулас якта ба якта ҳозир нишон метем. Ина каседа дар корай биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8 дарвоза, 2 қатор. Марамат, ина новинкаҳошона. Аз новинкаҳошон сар кунем. Ина тройкаи фасон. Ё чанд сомон? 250 сомон. Нигоҳ кунед, чӣ тройкаи хушрӯ. Материалаш лёнай, мана футболкачашам фасон. Хачам аҷоибот. 250 сомони. Мана. Диден? Аз и чандта расветка ҳастая? Ина расветкаоша бинен духтаро чӣ хушрӯай. Дар розаи қадошон. Мана. Аҷоиб фасон. 250 сомон хоҳишмандо. Марҳамат. Ино стандартан ё размер доранд? Размерашон стандарт ай духтаро. Ина духтаро диден чӣ хушрӯча 250 сомони. Марамат биёен бо айпеш бинен. Агар хушрӯ надиден дар навор метонен нависен шуна сураташона мепартоятуна. духтаро як бор дигар мегум кор бо тариқи телефон аст. Асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. Ҳамин номери WhatsApp-и ман метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. Агар ки шумо ба кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам. Занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд. Ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонедтон. Боз чӣ дар кор аст барои мо занҳо? Аз хона набароем, кӯча ба кӯча нагардем, тарбияи фарзандонмон кати машғул шавем, бо бар замми ин маошҳои беҳтарин гирем. Занҳои азиз, аз ягон чӣ хавотир нашавед. Ҳеҷ кас шумо маҷбур намекунад ки харидҳои калон карда кӯча ба кӯча фурӯхта гардед. Мо аз хона набаромада кор мекунем. Занҳои азиз, ман худам соҳиби 3 фарзанд ҳастам ва аз хона баромада наметавонам. Яъне ки ман аз хона набаромада ҳамин қадар маошҳои калон мегирам ва ба шумо низ ҳамин гуна корро меомӯзонам. Раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон. Ассалому алейкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яки шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. Ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номери WhatsApp-и ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошҳое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. Агар ки ба шумо кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. Шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. Боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. Ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. Метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, кӯча ба кӯча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. Духтаро Анаям тройка духтаро ира биненам қа хушрӯча ки бо и танада аҷоибот меиста духтаро. Нархаш 250 сомонай. Инам расветка дора. Мана духтаро, инам расветкаи хушрӯ дора. Лёнай материалаш. Мана марҳамат нигоҳ куненда чӣ фасонай расветкаҳош. Ина нигоҳ кунен, кардиганашам фасонай. Диден боло пушборе мепушен аз болои куртоотон. Ана вай катям комплектам хушрӯвай. Барое ки ози духтарако амҷа пушидан ма дидам, дар ҳақиқат ҳам танада хушрӯ меиста. Хулас духтаро биёен айпеш як бор бинен борора. Боварӣ дорум махултон мешава. Ина баъд бо ҳастай инаи расветкаош. Диден? Беҳад расветкаи фасон дора. Ина диден? 250 сомон. Мана хоҳишмандо омада бо ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана и расветкаош иш бо гул дора. Аҷоибот танада фасонай. 250 сомони. Ина хеле спортстилам овардагие, на? Спортстилорам нишон метем. Мана нигоҳ кунед. Тройка 250 сомон. Беҳад тройкаҳои хушрӯи духтарако бо биёен як бор худтон тамошо карда бинен. Ана спортстил. Касе ки мепурса. Куртаи базаш белмандо паплинак, марҳамат. Ана аз болош бошад, ин хел вай дорад. Ё размерашон чӣ хелеан? Стандартан 250 сомон духтаро. Марҳамат, ина расветкаҳош. Курташ баъзавияи любой чикати дигар чизо кати мепушен. Ана боло пушам аҷоиботай диден. Дигар куртоокатиам метонен подсвет карда пушен.
خلاص به حد فسونک مانا 250 سومون سپورت استیل تنه عجیب بود میسته میتونید از این هم خریداری کنین سب بککن انا اینو ترویکا یندخترو با اومد مانا دیدین چه خوش رو چند ترویکا 250 سومون از این هم رسویتکا اومده گی ایره بینین چه فسونه ای هم تنه دا خوش رو میسته دخترکو باوری دارم مقلتون میشه و با بیاین یک بار خطون ای پیش بینین من همه رسویتکو هسته و هم سبو که کایتو بیستونه این ای رسویتکوش دیدین فسون بلو پوشم دیگه چیزو کایتی میپوشن دخترکو من انا بعد بو هستن ای دویکو ایورا بسیار خواهش کرده بودن دخترکون نیفته بودن اینا با اومده کسی اسپید نکد بیاین 250 سومون با اومده گیان مدلو چند تا رسویتکا داره رسویتکوشون خوش روی ماتریالش لیونای دخترو مرحمت اینا بینن چه فسونن بروکوشون هم کشوتاکی خوش روی بعد کرتاش هم عجایی بوتای من رسویتکو هست نرخشون 250 سومونی انا با ترویکا را خوش رو بیشه بینین ای چند سمای ایش هم 250 سومون من همش نرخشون همی ترویکو دویکو 250 سومون مرحمت تازی کرتوی هم هستای تو خیلی نوارا تماشا کنن کرتورم یک تا با یک تا با نشان میتیم من عجیب فسونک اینا ایجاده اینچونین دیگه مدلوی هم هست دخترو مرحمت خوشمندو تماشا کنین ایره بینین چه خوش روان ترویکا چند 250 ایم بایم از دیگه نمو ترویکا هم اومده گی شم نشان میتیم بعدا تماشا بینونی عزیز نیخه ترویکو هسته نگاه کنین پپلینک سب بکا که خوش رو باری نبود 250 سومون از رسویتکوش نشان میتیم من بینین چه رسویتکوی خوش رو دارن پپلین سب بوک رزمیرو هست استاندارت نه اینایم استاندارت این رسویتکوها مرحمت 250 سومون انا بعد بود ویکو هسته یوبکادورش چند سمای؟ اینا یوبکادورو 180 سومون اونا دویکو را دیدن و یای هم 180 سومون خلاص بروی خوش رو داره ستوره اینا دویکوی بلوت چنده؟ دویکوی بولام همه شما نشان میتون قدرشون نشان میتون مایل اینا ترویکا ای چنده؟ 250 سومون ترویکا را بینین فسونیش دخترو من 250 سومون رسویتکا داره به حد رسویتکای فسون مرحمت بیاین با ای پیش خودتون تماشا کنین دخترکو باوری دارم که مخلتون میشه و من بینین عجیب خوش رو نه به حد فسون کسی دویکا ترویکا گیرای هم رزمیری مایده هم رزمیری کلون چی رزمیری در کرایتونا در پیش ستوره پیدا میکنین دخترو من این خیلی دویکا اومد دیدین یا دویکا نه چندن؟ اینا همه 220 سومونه 220 سومون بروتاشون همه کشاتو رزمیری 60 تو 60 رزمیر بوده دیدین دخترو 200 به حد فسون 200 سومون تیگر شبینین بچه خوش رو این رسویتکوش هم هسته رسویتکوش هم خوش رو باید دخترو مرحمت 3/4 میشه و استینش من بیاین با یک بار ای پیش بینین خطون که فسون ای بروش مدلایی که خداشون یک 25 قدی خوش رو داشته من دیدین قداشون دراز خوش رو ایاش هم ایش 220 سومون من مدلو را دیدین ایاش 220 سومون به حد رسویتکوی خوش رو داره قداشون درازه اینای مدلش کلته ایناش درازن آبده نمیدرومدین دخترو با دیلی پر میتونن که خریداری کنن به حد فسونکی خوش روان انا یایم قدرشون در روزای دویکاین کرتارو باشکا 230 سومون بوری نو دختر بینن چه خوش روی اینا سب بوکاک رزمیروی کالون دوره دخترو مرحمت با حضور اومده انتخاب کنن در جای استوره نمیخواد دویکای فسونه این رسویتکاش هم هسته اینا در کارتون باشه یک بار دیگه دخترکو تکرار میکنیم جای استوره بازاری کربونه طرفی تیلو بازار 8 دروازه
дуюм қатор. Марҳамат биёен ай пеш бо тамошо кунен борошона боварӣ дорум махқултон мешава. Мана ин модела бинен. И чандай? Ино 230 сомон ай. Диден? Ина хеле расветкашам ҳаст. Мана марҳамат ин моделам ҳам фасон ай ки ай пеш биёен бохтон як бор бинен духтаро. Мана ана баъд бо ҳаст нахе куртоҳо ҳа куртоҳои хушро омадаги ай духтаро. Аҳа 180 овда намедроя 180 сомон. Ам пушидаги хитон амия 180 сомон то 60 размер дорад. Мана биёен духтарако марҳамат инам хе куртои фасона 180 сомони а пеш стора гирен. Мана абайни стил духтагиай фасон диден овда намедромадай ба ҳазур инаишам хушрува инаи фасонай. Мана духтарако марҳамат 160 сомон 180 сомон. Мана инаи гилшам бинен гилшам хушрувай паплинакошон оригиналай ғавси хушрувай паплинаш духтаро ина бо биёен хитон бинед ина рангаш дига мешидай на обда медромадай як бор бо биёен хитон ай пеш муқоиса кунен бинен боварӣ дорум махқултон мешава 180 сомон ина расветкош. Мана диден мана 180 сомон чандта расветка дора диден расветкои фасон аст. Анай расветкош ай диден духтаро расветкош ҳамаш хушрувай марҳамат 180 сомон размеро ҳамаш ҳастай. Иҷада бо новинка ҳаст духтаро то охири наворо тамошо кунен дигар новинкаоша метонен ки бинен. Ё чандан? Анай моделоям 180 сомон платья на мана духтошон хушрувай духтарако бо биёен як бор бинен. Марҳамат чандта расветка дора размеро ҳастай. Чи размере дар курайтона марҳамат метавонен дариҷа пайдо кунен. Баъд бо ҳаст анахе моделои новинка иам ҳам фасон духтаро белмандояй капюшонкати мана 180 сомон. бантик дора хоҳен мебанден банша хоҳен мисол намебанден амхе кушоди хушрӯ мепӯшен. Ина расветкаҳош 180 сомон стилиш фасонай ай пеш бо биёен бинен хитон. Мана капюшон доштай диде на капюшон дорак ҳеч намешава паплинаш шушта мепӯшед белмандо ғавси хушрувай. Анаи модели курто омад то 58 аст нархшон 150 сомон нигоҳ кунен куртора хушругиша беҳад фасон. Иҷада ду моделай мана 150 сомон гулои ипек дора танада хушрӯ места духтарако марҳамат биёен пеш стора ай пеш бо хитон бинен. Мана ишам ҳам хе дизайниш дига нархаш 150 сомонӣ. Мана иша ишта хушрӯа иша ишта диден духтаро 150 сомон рангошонам қафасона кан ки духтарако ай пеш бо боварӣ дору махқултон мешава. Инаи модели новинка бо иям ҳам хела 150 сомонӣ. Мана ишам 150 сомонӣ. Касе сиё мехоҳа ранги сиёшам бидай духтаро сиёшам хушрӯ метова. Анаи ба двойка ана болода инаи двойкаи новинка рози ай пеш нишон метиҳан бинен и двойкаошам бори хушрӯ ина бисёриё мепурсанд ҳози двойка бинен стора чихе двойкаи фасон овардагиай. Ана марҳамат хоҳишмандо двойкаи фасон ина почошон сафед будай паплина иқа хушрӯай паплинош мана овда намедромадай духтаро нархаш 250 сомон. Ина расветкаошон коричневи дора сиё дора мана ин расветка ҳаст. Инаи тарафа бинед бо двойка тройка бисёр ай духтаро. Инаи двойка 200 сомонӣ и тройка чанд сом? Иш 250 сомон. Ана вай тигро чанд сом ай двойка? Инаи двойкаошам хушрӯ духтаро нигоҳ кунен 180 сомон. Мана юбка катиян
Ка киртая болош бо рубашка дора. Киртая болош рубашка дора. Хулас пеш стора бием бор бисёр дора. Ана киртои арзон шидаги духтаро киртапоча бинен чхе фасон 130 сомон кардан хушрувай ай пеш духтарако стилшам духчам ино ҳамроҳи почошун ай бо диден глакош чхе фасон кадомшак мегирен 130 сомони марамат интихоб бисёрай бо биёен хитон бинен ина моделша бинен глош ҳамаш фасонак кирта поча абайни стил духтагиай баъд болопӯшои хушрӯ дора ҳози оҳиста оҳиста то охири навора тамошо кунен болопӯшоша мебинен ина киртоҳоша бинен чиқа хушрӯ ҳамаш бори новинка духтарако кирта поча бисёр мепурсан и стилиш бо дигара и чанд смай ишам 130 сомон будай диден стилиш бо новинкаяй паплиношон сабука хушрӯ доингаи шушта мепӯшен духтарако ира бинен охи фасоне 130 сомони ҳатман биёен пеши стора бо хитон ай пеш тамошо кунен ана баден идвои кора арзон кардагия ё фасони бадан ҳам болопӯш дора ҳам кирта база и чанд сма 200 сомон нигоҳ кунен болопӯшам ҷудогона мепӯшен кирташам ҷудогона мепӯшен аҷоибот фасонай 200 сомон ино қимат будан ҳози аксияда 200 сомон шидагиай ана баъд бо ҳаста ина хеле болопӯш 250 сомона болопӯшо 180 сомон шид то охира тамошо кунен арзонош ҳаст амё 150 ина нигоҳ кунен и тарафаш ҳамаш 150 сомон марҳамат ина бо як бор хитон бинен и чандай ирам аксия кардан духтаро диден 180 сомон 150 сомон шидагиай дер накунен ҳатман биёен ай пеш тамошо кунен сангча доран хушрӯван мана ситора барои шумо иноро аксия эълон кард 150 сомон кард сабукакан дар тобистон аз болои куртои паплин ба ҳазур мепӯшен мана ин моделошам ҳамаш 150 сомон шид диден ишаишта фасонай ина ин моделша бинен бо тигр 150 сомон инамҷа чӣ намуде мебинен беҳад гилш бисёрай ҳамаша 150 сомон кард як бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои стора духтарако биёен бо хитон ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен агар имконияти омадан надорен духтаро пас нависен доставкатон мекунам мана бинен чихе узорои хушрӯ дора аҷоибот ина размерои калонам доштай иношам ҳамихе 150 сомон аксия шидагиай ҳамаша 150 сомон кардан марҳамат кадомеша ки мегирен 150 сомони мана чанд модело ҳастай инами гуло ҳамаш 150 сомон ина нигоҳ кунед диден инамино ҳамаш 150 сомонай ҳамаш хушрӯай ина ба ҳазур агар дар навор хушрӯ надиден духтарако рақамои стора ҳаст нависенша суратоша мепартояд баъд як эълони дига духтарако инамҷа чӣ намуд киртае ки мебинен диден дар ҷои стора аз 48 то 60 размер ҳастай ҳамаша аксия кардагиян 150 сомон ина қисми поёнам бинен чӣ хушрӯан 150 сомон чӣ намуд киртае дар корайтона дар ҷа пайдо мекунен ира бинен ҳамин болора ҳамашам хеле 150 ана вая 400 сомон бу духтаро дар хотир дошта бошед ҳози аксия шидагиай 150 сомон ҳатман биёен бурд мекунен духтарако инаи қисми поёнам ина чизе ки мебинен 150 сомон мана и болопӯшоям ҳамин нархай инаи болопӯшои спортивнирам ҳамин нарх каден мана бинен инаи болопӯшо турецки тоза 450 буд ҳозир бошад 150 сомон аксия шидагия 150 сомон марҳамат биёен ира бинен ишаиш фасонай ира бинен охи чихе куртои хушрӯ аксияи беҳтарин рафтестай дар ҷои стора 150 сомонӣ мана куртои фасон куртои хушрӯ мисли ҳар вақта дариҷаям аксия дорана аз 50 сомон сар меша ин тараф мана аз 50 сомон ин тараф сар мешава хулас биёен бо айпеш бинен